салому алейкум, бародарони қанду наботум, зиндаву сарбуланд бошед. Санади муқоисавӣ. Хоб муроҷиати ман ба ҳаму андозпарондаҳо. Ҳар сол ҳаракат кинен то соли нава санади муқоисавитуна бигирен. Фаҳмидӣ? Ҳамин акт сверка мегам. Ҳамин акт сверкара бигирен, будурен печат занен, ҳамаша ҳисоб китоб мекунам. Ман эҷадан мактуб кардам. 4 сомон зиёдӣ шуда. 4 сомон ҷӯшид. 4 сомон зиёдӣ спордем ода давлат. 4 сомон. Ҳамаи налогоро алҳамдулилла спордем. Ки бовар кер. Мардум ай гуфтана да. Абача бра налога бспор, абача бра налога бспор, абача бра налога бспор. Ҳар чӣ налога спорид. Ман ай санади муқоисавиро гирифтем. Ай ду чиз гирифта намеша. Яке ай ҳазрати азроӣ, дига ай ҳамин налогоро бспорем. Бародарони қанд наботум, ҳамин хаб медонистум, гуфтумтун ки гирехта намешава ай налог. Вазбинтун меғалта. Барои ҳамин налогоро сари вақт бспоред.